ассалому алайкум апаву хоҳаракон ва ҳама он нафароне ки нав ба канали мо дохил шиден. Ҳама каса хушомадед. Аз ҳамаи шумо зиёд миннатдорум барои дастгириҳо, барои лайк, комментария, подписатсия, барои ҳамаи ма аз шумо миннатдорум духтаро, барое ки сахт дастгирӣ мекунен. баъдан видеомона ами берун сар мекунем, барои он ки мо даиҷа кормон рафтаистем. Барои рақияра материал бояд бихарем. Барои рақияра материал мехарем, кирта бояд будузумша. ана даиҷа хай гулакҳои хушура дидум бу барои шумо нишон додум духтаро. даиҷа шумо маҳсулотҳои атомиро мебинен, маҳсулотҳои беҳтаринои атомиро мебинен ки бигем ки чӣ қадар сифати аъло доштагиша. ман аллакай дар шумо гуфтагиам, бо ҳам қадарам ки бугум камай духтаро, барое ки ба тарифа меарза. барои ҳамин ман хай зиёди ба тариф намекунам. шумо метавонед ки дар ҳамин номерои рӯи экран буда нависен. ман шумо дар ай наздик ватсап дар хушрӯ када мефаҳмонам барои маҳсулотҳои атомӣ, барои фоиданокиёш, барои чӣ қадар ӯро хушрӯ мекардагиёш. ман мефаҳмонам кадом крем, кадом маҳсулот ба куҷои шумо фоида дорад. иёра мефаҳмонам. шумо номерои рӯи экран буда дар нависед, ман шумода ҳатман ҷавоб метиҳам духтаро. баъд кадоме регистратсия шудан мехоҳад, биёен духтаро, шуморам регистратсия мекунем. якҷоя шуда апаву хоҳар шуда кор мекунем. шахсое ки ҳамин занҳоеро дар назар дорам ки дар хона нишаста ба пул эҳтиёҷ доранд, нависен. шумо дар кора ёд метиҳам. бигем ки якҷоя шуда кор мекунем, ойлик мегирем духтаро. дар ширкати атомӣ кор бениҳоят осон аст. шумо регистратсия мешавен, 200 сомонда харид мекунен, 2 нафара ба кор даъват мекунен. тамом духтаро, дигар ягон кори зиёдатӣ намекунен, ягон пул влажид намекунен. бигем ки хариду фурӯш намекунен. шумо ватсапда нависен бо ман нағзтар, нозуктар, фаҳмотар дар ватсап шумода мефаҳмонам духтаро. баъдан дар инҷа хеле дидаистем мо раҳ дар рафтаистем тарафи корвон. инҷада хай пеш сиёма гузаштем. хел мерем корвон. корвона зиёд камера накардам, чунки ҳавои боронӣ буд. мо тез ҳамин материаломона харидем, тез омадем хона. анам хел хай духтаро, чӣ хеле ки шумо дидаистен, камакак ҳамин корвона камера карда бинем. камакак бисёр натонистам камера карда. инҷа хай мо дар корвонем. аллакай бигем ки материала харидем, аллакай омадаистем, дар инҷа хона омадаистем. чӣ хеле ки дидаистен, ман харидам, дар инҷа омадам духтаро. дар аввалак ман киртаро пора кардам. дар инҷа ҳарчанд ки ман мошина надорам, мошинам дар хонаи очам аст. пешайра серавӣ бурда дар хонаи очам монда будам. мошинаи ҳамсояро оварда, ба мошинаи ҳамсоя рақияҷонда як киртаи хеле хушрӯба ки остин дрози маҳкамак духтум. хай худам доям маъқул шид, рақияҷон доям маъқул шид. анами хел як кирта бигем ки ба таъби дилмон духтем. баъди ӯ духтаро, баъди киртаро духтем, хай рақияда пӯшондем. размери танааш буд. ҷада хай чӣ хеле дидестен схемаша кашидагиам мебарам, медузам. анами хел хай кам кам ҳунари киртадузирам дорем духтаро. ина даиҷа хай чӣ хеле ки дидаистен уже пора кардагиам, я нимша духтагиам, я ними дигаша баридагиам. оли медузам бо ами хел хай бо кам кам шумода нишон додум рафти киртадузима. хостум ки шумодаям мотиватсия шававу ҳар касе ки кирта духта метавона ё мебарад дар дузанда метиҳаву пул беҳуда расход мекунад. беҳуда расход накунед, хитом бигирен, будузен духтаро. маям анам хел
ай дастам ки мебиёя барои ҳамин ҳозир агар ҳамин киртара мебурдум, агар да дузанда медодум, як бигем ки ҳичи намедух, агар як 60, 70, 80 то 100 сомони моро мегирифт. барои ҳамин худам шиштум, пора кардум, духтум. хай маъқул шуда гумона. Чем пул додана худмо шитем духтем. хай ҳунарай дастмо меомад духтем худмо. ина хай кирта хушрувак омад духтаро. иҷа рӯзи дигари шая ки мо саховат рафтем, чизе мода дар кор буд, намедонам чӣ дар кор буд. ҳамунҷо чӣ коре дар рафтем, якярам хел пухтупазора дидам духтаро. бо баҳри шумоён камера кардам. пухтупазош беҳад мада маъқул шид духтаро, барое ки свежи буд ҳама чизош. ҳама чизош свежи буд. анаи эклерора ҳамунҷо мо будем ки ҳозирак навая пухта тайёр карда овардан. инами эклерора анамо 60 сомонае. як дунё дора 60 сомонае. фикр мекунем ки барои як ҷо рафтан агар ҳамро бигирӣ, агар ҳам свежиян, ҳам бамазаан, ҳам хушрӯан, фикр мекунам ки варианти беҳтаринае. ҳама чизошон духтаро свежиян ва арзон будаи духтаро. ай уе ки мехарӣ ӯ қадар расход мекунӣ, мепазӣ чӣ мекунӣ, фикр мекунам бихарӣ ӯ арзонтар меғалта. иҷада хай шаб прогулка биромадем. гула хай бача омада падарка кард. намедонам айги ҷои чиндаг ба фикрам. шиштагӣ будам ки овард. очаҷон ин барои шумо падарка гуфт. хай аку мо занҳо чӣ хабар, гула бинем хурсанд мешем дига. хай маъқул шид мада. дар иҷа духтаро берун хай ҳавои тоза да мешинӣ, стул мондагӣ пеши хонада. чай, мороженое, коктейлай, напиткай, ходокҳои эмай, ходокҳое ки сосиска надоранд. мо хай сосиска истифода намебарем хела шид. ана чи колбаса, сосиска ҳамхел чизора амия чанд вақт шуд, чанд моҳ шуд қариби намедонам истифода намебарем. чунки баъди як видеоро тамошо кардан тарзи тайёр кардани сосискаву колбасаву ҳамхелиёра дар видео дидем. кӯдакҳо баъди ҳамун ба хулосае омаданд ки истифода набаранд. барои ҳамин иҷада ходоки эм ҳастае мурқатия духтаро. нархаш 13 сомон буд, неки беҳад бамаза буд духтаро. ҳам хеле гирифтем. хай мороженое беҳад бамаза буд. мороженое гирифтем. хай шиштем қади фарзандо, қади занакҳои ҳамсоя омадем. ин кӯдакҳои ҳамсояянд. мо қади ҳамсоя хела бигем ки меҳру муҳаббат беҳад зиёдае ки хонаи маву ту нестае. ҳардумон бигем ки як ҷоя зиндагӣ мекунем. дари иёрам пӯшидагӣ нестае. ягон вақт дари морам барои якдигар кушодай. бигем ки ҳамин кӯдакҳо фикр мекунанд ки мо аъзои оилаем да, хеле бегона фикр намекунанд. манам тарием хай духтаро. морам беҳад и кӯдакҳоро дӯст медорем. барои ҳамин ҳамхел якҷоя зиндагӣ мекунем. худованд меҳру муҳаббат мана канда накунад, зиёда гардонад. инам хай площадкаи хушрӯаи духтаро. кӯдакҳо метавонанд ба ҳазор хушрӯвак бозӣ кунанд. намҷода мо шиштем. хай ҳавои тоза да хушрӯ бега ё бигем ки мебуроем ҳаминҷода камкам ҳавои тоза да мешинем духтаро. кӯдакҳо бозӣ мекунанд хушрӯвак. инам хел духтаро. ин рӯза видеомон пухтупаз набудак. ана насиб боша мемонам пухтупаз мемонам видеои дигарида. ана дар иҷа боша видеои мо ба охир расида истодааст. барои ҳамин хидмати шумо хайру хуш мекунам. ман чанд рӯз дар видеоҳом набиромад, барое ки вайфай симош кандагӣ дар ҳамин ҳавои безеб духтаро. худо хоҳад видеоҳои нав ай пеш мешавад.